Навсадо садо аз дил ба дилҳо. салом тамошобинони азиз, ин бахши автобиография дар канали Навсадо. Бо шумо ҳастам Завқиддин Сулаймон. Пас шурӯъ мекунем. Садриддини Наҷмиддин овозхони мусиқии попи тоҷик 19 январи соли 1980 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. Мактаби миёна ва донишгоҳи ҳунарҳои зеборо низ дар шаҳри Душанбе хатм кардааст. Сароянда айни ҳол дар Канада зиндагӣ дорад, соҳиби 4 фарзанд, 2 писар ва 2 духтар. Аввалин албомаш «Садои боронро» дар 16-солагӣ нашр намудааст. Садриддин мегӯяд, аввал падарам барои сароянда шудани ман зид буд. Баъд аз оне ки машғул шудам, ба ман иҷозат дод то сароянда шавам. Садриддин як муддат ҳамчун роҳбари гурӯҳи Садр дар Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият бурдааст. Ёдовар мешавем ки ӯро суруди чил садои борон дар байни мардум муаррифӣ кард. ҳамаранги баҳорӣ дил гашта хуморӣ парвое надорӣ лайли лайли медони ту моҳам бе ту ҳама оҳам лабханди ту хоҳам лайли. Садриддини Наҷмиддин дар роҳи санъат зуд машҳур шуд. сурудҳои ӯро ҳатто берун аз Тоҷикистон мешуниданду ҳоло низ мешунаванд. Садриддин аз аввали иҷодиёташ кӯшиш мекунад ки бо сурудҳои ҷассобу дилангезаш дили мухлисонашро шоду масрур кунад. Садриддин Аҳмад Зоиро дар ҷодаи санъат устоди хеш медонаду бештари сурудҳояшро ба устодаш монанд карда мехонад. Садриддини Наҷмиддин бо бисёре аз сарояндаҳои машҳур дуэт сародааст. Аз ҷумла Шабнами Сурайё, Ҷонибек Муродов, Баҳроми Ғафурӣ, Валиҷон Азизов ва Ғизол Иноят. Дар охир ба сарояндаи машҳури тоҷик Садриддини Наҷмиддин дар ҷодаи эҷод будборӣ таманно мекунем. Бо канали Навсадо буданро фаромӯш накунед. То барномаҳои дигар, хайр. Садриддин бухун. Дил ба дил